Беш аз 30 рӯз мешавад, ки Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рӯйхатгирии довталабонро оғоз кардааст. Давоми як моҳ ин марказ дар минтақаи вилояти Суғд 10 000 нафар довталабонро ба қайд гирифт. Ин рақам дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта беш аз 1% зиёд мебошад. Ҳоло довталабон барои дохил шудан ба мактабҳои касбиву олӣ ҳуҷҷатҳои худро месупоранд ва ба рӯйхати Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон номнавис мешаванд. Мо гуфта метавонем, ки мана дина, санаи 3 апрели соли 2023, мо зиёда аз 100 нафар довталабонро аз қайд гузаронидем, ки қариб ки 50 фисади он довталабоне, ки ҳуҷҷат супориданд, кластери самти тиб, яъне, интихоб намуданд. Ва ҳангоми ташрифи довталабон ба нуқтаи ба қайдгирӣ мо ҳастанд нафароне, ки, яъне, ҳамаи ҳуҷҷатҳои худро омода карда омадаанд. Баъзе нафароне ҳастанд, ки, яъне, ҳуҷҷатҳои зарурие, ки нисбати имтиёздорон ҳаст, яъне, омода накардаанд. Мо мефаҳмонем, ки кадом ҳуҷҷатҳо барои ба қайдгирии довталабон зарур аст. Фарзона Хоҷаева имсол мактабро хатм мекунад. Вай аз шаҳри Гулистон мебошад. Ҳоло ҳуҷҷатҳои заруриро тах карда, ба нуқтаи ба қайдгирии рақами 0202 омад, ки он дар заминаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2-и шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. Мегӯяд, оянда омӯзгор шуда, насли навро тарбия мекунад. Ман имрӯз ба додани документҳо омадам ба Маркази миллии тестӣ, кластери се. Мехоҳам омӯзгор шавам, оянда ба донишгоҳ дохил шуда, мутахассис шавам. Фарзона Хоҷаева ҳоло барои расидан ба мақсадаш танҳо як қадам гузоштаасту худро ба рӯйхати довталабони Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон номнавис намудааст. Баробари Фарзона Хоҷаева беш аз 10 000 нафар аллакай худро ба рӯйхат гузоштанд. Бино ба маълумоти масъулини марказ, ҳоло дар шаҳри Исфара бинобар ҷой доштани талабот ду маркази қабули имтиҳоноти тестӣ ташкил карда мешавад. Он дар заминаи муассисаи байналмилалии «Контакт» ва 12 ба истифода дода хоҳад шуд, то барои хатмкунандагон супоридани ҳуҷҷат ва имтиҳон шароити хуб фароҳам оварда шавад. Чун шумораи хатмкунандагон дар соли ҷорӣ нисбати соли гузашта 3000 нафар, зиёда аз 3000 нафар кам мебошад ва бо дар назардошти шумораи хатмкунандагон, агар мо раванди ба қайдгириро ба инобат бигирем, 1% нисбати соли гузашта зиёд аст. Ҳамагӣ 1% ҳам шуда, зиёд аст. Албатта, ин бо дар назардошти оне, ки шумораи хатмкунандагон нисбати соли гузашта 3000 нафар, зиёда аз 3000 нафар кам буданд ва бо дар назардошти ин фоизи аз қайдгузарӣ имсол 1% зиёд аст. Раванди ба қайдгирӣ нишон медиҳанд, ки бештар гурӯҳи ихтисосҳои панҷумро интихоб мекунанд, албатта, самти тибро интихоб мекунанд. Ва соли ҷорӣ Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд марҳилаҳои тақсимотро роҳандозӣ кардааст. Бошад тақсимоти асосӣ, тақсимоти такрорӣ, тақсимоти такрории иловагӣ ва боз такрории иловагӣ, ки инам то марҳила ба марҳила гузаронда мешавад. Ба қайдгирии довталабон аз аввалин рӯзи баҳор оғоз гардида, то охири моҳи апрел ҷараён мегирад. Дар ин муддат бояд хатмкунандагон, ки хоҳиши дохил шудан ба донишгоҳҳои оливу касбию хусусиро доранд, ба рӯйхати Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шаванд. Бояд қайд кард, ки мактабҳои вилояти Суғдро соли равон 31 554 нафар хатм мекунанд, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта наздик 4000 нафар кам мебошад. Маркази миллии тестӣ раванди ба қайдгириро бар таври онлайн роҳандозӣ кард ва ин бо мақсади он аст, ки иштироки шумораи аз қайдгузаштагон ба таври онлайн ёки ба таври бархат дар сомонаи Маркази миллии тестӣ нишон дода мешавад. Ва ин барои муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбие, ки шомили низоми мазкур мебошанд, рафти аз қайдгузарӣ, рафти нақшаи қабул, рафти интихоби ихтисосҳои муассисаҳои таҳсилоти олиро дар ҳамон лаҳзаҳо дида метавонад. Агар довталаб дар нуқтаи ба қайдгирӣ агар ҳозир аз қайд гузарад, пас аз пурра вақте ки ба қайдгирӣ анҷом шуд. Аллакай дар сомонаи Маркази миллии тестӣ шумораи аз қайдгузаштагон нишон дода мешавад. Ин ҳам ҷанбаи мусбиаш дар ҳамин аст. Хуб, боиси таъкид аст, ки шурӯъ аз 1 марти соли 2023 раванди ба қайдгирии довталабон ҷиҳати иштирок намудан дар имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии Ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад ва имрӯз дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо, ба истиснои шаҳри Бӯстон, Гулистон ва шаҳраки Истиқлол, нуқтаҳои ба қайдгирии асосӣ ва сайёри Маркази миллии тестӣ фаъолият дорад ва то имрӯз зиёда аз 10 000 нафар довталабон аллакай дар нуқтаҳои ба қайдгирӣ аз ҷиҳати иштирок дар имтиҳонҳо аз қайд гузаштанд, ки аз ҳама зиёдтар дар нуқтаи ба қайдгирии ноҳияи Шаҳристон, ноҳияи Ҷаббор Расулов раванди ба қайдгирӣ хубтар дида мешавад, зеро ин шаҳру ноҳияҳо аллакай зиёда аз 55% зиёд довталабонашон барои иштирок дар имтиҳонҳо аз қайд гузаштанд. Ҳамчунин аллакай шурӯъ аз 1 апрел дар ноҳияи Айнӣ, ноҳияи Зафаробод нуқтаҳои ба қайдгирии доимӣ ба фаъолият оғоз карданд. Раванди ба қайдгирӣ дар ин ноҳияҳо бинобар сабаби дер ба фаъолият оғоз карданашон ҳоло дар сатҳи поён қарор дорад. Гумон мекунам, ки инҳо низ дар як муддати кӯтоҳ аллакай раванди ба қайдгириро дар сатҳи хуб ба роҳ мемонанд. Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 10 сол мешавад, ки имтиҳонҳои марказонидашударо ба роҳ монда, довталабонро пас аз санҷиши донишу малака ба донишгоҳҳои оливу коллеҷҳои интихобкардаашон мефиристад. Мақсади ташкили он пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ ба шумор меравад. Гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии «Хабар».